хуб ассалому алайкум мухлисони канали Сауду Тиҷи бародаро ва хоҳарои азиз ҳама каса чӣ хелен созен хубен саломатиётон хубай настроениятон созай ҳама каса зинда бошен. имрӯз чӣ хеле десен як навори нави пачкаи дига навори хонаҳои фурӯшиай заминҳои фурӯшиастай хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон мондагием. марҳамат ами видеора то охириша тамошо кунен ҳамаи нархи навора мефаҳмен ва барои дастгирӣ кардани мо бародаро чӣ хеле ки дастгиритон гарин истиҷагиай ҳамуя доналайки бепала биҷқем бародаро ҳами видеора дар имо дар дига сайтҳоятон падилитса кунен бо тенҷи бад мешава. агар ягон кас ягон чизи фурӯшӣ дошта боша инаме рақамҳода дар ватсапш ба мо равон кунен. мерем ака. дӯстони азиз навора инак сарш кардем як ҷода ёнбош кунен то охирша тамошо кунен яды чизи зур амастайда охири видеода буд ё мобайни видео дарида ба фикрам як хона буд ё як матарол астай ба фикрам. хуб замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе дар маърифат. хуб аз шаҳр 3 километр дуртар будай 4 сотиқ замин ҳуҷҷатош ҳамаш 100% овсвет доимӣ ҳастай нархиш 60 000 сомонӣ мега 4 сотиқ замин дар душанбе. ва соҳиби замин гуфтагия ки салом алайкум созяк ҳами замини моро дар рекламат бимон ана бугӯ ки алишам мешава дар шаҳртуз боша ягон хона қариби бозор да боша мешава болоиш пул метам и замине десем бардуро дар душанбеай ана дар тарафи шаҳртуз ягон хона боша алишам мекадай. хай ман қафаҳмонда тонистам бардуро ина номрои телефонаш марҳамат касе харидори аниқен зангават кунен. дӯстони азиз навора давом метем. як замини фурӯши дига қарор дорад дар ноҳияи фархор деҳаи аловиддин. гӯш кесем бардуро ноҳияи фархор деҳаи аловиддин 5 сотиқ заминай замини холӣ канал ба пеши ҳами замин мегзара ба бараш ови каналда мақсад. хуб гирди гӯшашда ҳамсоё ҳастанд зиндагӣ доранд нархша 50 000 сомонӣ мега 5 сотиқ заминай дар ноҳияи фархор 50 000 сомонӣ бо арзонам мекадай. хуб бардуро ина номрои телефонаш номерои россияй ина поёнгиш номерои тоҷикистонай. марҳамат касе да харидор боша метавонед ки дар ҳами рақамҳо занг бизанед. бардуро ҳами одам бо ай душанбеам хонаам мехара ина номерои телефонаш марҳамат занг бизанеша хонаам мехара ай душанбе. тамошобинони канали Сауду Тиҷи лайкора ба ягон лапоткам бизанен бо зур мешава. лайка биҷқенаки бардуро ва комментарияда бинависен ки аз куҷо хона замин квартира дар корай. хуб хона бо ғишти пухта кардагиай 4 дар хона оғил аловхона доштай 14 сотиқ замин ов свет дора бо пеши ҳами хонада дарёрам бидай ҳамсоё ҳастанд зиндагӣ доранд. хона аз 4 тарафаш маҳкам кардагиай ноҳияи ҳамадонӣ яъне ки московский да бидай чойхона аз ҷамоат гидета 200-300 метр дуртар бидай номи қишлоқ хукферма будай. бардуро 14 сотиқ замин дарахтои мевадиҳандаам доштай нархша 220 000 сомонӣ мега бо маслиҳат мекунем гуфтагиай. ина номерои телефонаш марҳамат занг бизанен. дӯстони азиз дӯстони азиз навора давом метем. ана квартираҳои фурӯшиам ҳастай дар ин видео ва ба як матароли сечархаам дигаам ҳастай уш ба бензин мерава. хуб ин квартираи десем бардуро ана дар душанбеай ҳози хушрӯа гӯш кунен ман ҳамаша гуфтам метамтона як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад доми 4 этажай 33 квадратный метр дом новостройка бардуро хона пад обояй гуфтагиай ов свет канализатсия дора дар шаҳрай дар шаҳри душанбе чӣ хеле гуфтам ҳуҷҷатош 100% кардагиай поёни ана саховат дабдай бардуро автоцентр нархша 140 000 сомонӣ мега 140 000 сомонӣ. ина номерои телефонаш бардуро марҳамат касе да квартираи арзон дар кораи шаҳри душанбе метавонед дар ҳами рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз эълонат давом метем. мегзарем ба як эълон ки и бародар мухлиси ашадӣ мабудай. салом алайкум бародар гуфтагия мо мухлиси хитем пешакӣ раҳмат ҳами замини мора я реклама мекардӣ гуфтум гап нест замин айвадан асос 2 километр дуртар будай. хуб времянка доштай 6 сотиқ замин документош 100% кардагиай ов светаш ҳастай нархша 115 000 сомонӣ мега бардуро бо арзонам мекадай. ина номерои телефонаш номерои тоҷикистонам астай мумкин ки не поёнгиш номерои россияй ватсапам дора. бардуро айвадан асос 2 километр дуртар будай
хай мисол точкаи зурдаи 6 сотиқ замин нархша 115 000 сомон гуфтесай бардор бахшиш 115 000 сомон занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем. Як бародарами сурати Моторола модароӣ кард, гуфта буд реклама ки бардор мояд 3 рӯз шид, ана камтар кор доштем рӯзсига, нав бекортар шида будам, бардори навози рекламаш мекунам. хоб Мотороли фурӯшиай соли баромадаш 2015 ай, сӯзишвориш бензин, мотораш 150 куба, коробкаш механикай, бардоро ҳолаташ беҳтаринай гуфтагиай, 100% фақат нами завадид мекунӣ, ҳай мекунӣ мегардӣ. қарор дорад дар ноҳияи 5 нарша бардоро ва хоҳарои азиз 10500 сомонӣ мега бензинакишай. бӯи хеле аккумуляториш нест, бензинакиё зурам бардоро тез мераванд ва бори бисёрам мевардоранд. нархш 10500 сомонӣ. ина бардоро номерои телефонаш, номерои Россияй, срочни пулаш дар корай, занг бизанен касе харидорен. дӯстони азиз, мегзарем ба хонаҳои ана этаж, квартираҳои фурӯшӣ бардору хонаҳои заминӣ тамом шид. аз ки ҷое ки намондум дар комментария бинависед, ман ҳастим иншоалло дар видеои оянда пешкаши шумо мекунам. хоб квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Исфара. духонага квартира дар 3 этаж қарор дошта 43 квадратни метр, райони Нурафшон. хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира гуфтагиай ки духонага хоб састаяни ами хонаҳо созан, ана ҳама ҷош созай, ремонт намекунӣ, ҳама ремонташ кардагиай, документош 100% дар Нурафшонай. хоб қариби ана конибодоми Исфара, ҳамин думо байн дабудай бардоро, хай на номерои телефонаш. марҳамат, каси да квартираи арзон дар кораи шаҳри Исфара, духонага нархш бардоро арзонай, 90 000 сомонӣ. чӣ хел нархи арзон да бовар кунен. духонага дар шаҳри Исфара 90 000 сомон. ина номерои телефонаш, касе ки сум дора ҳозир занг бизанед. бардоро ва хоҳарои азиз, эълона давом метем. ман ҳаракат мекунам ки аз мисол айкиҷое ки боша квартираҳои арзон барои шуморо пешкаш кунам. бардоро шумо ҳам битонед аму як дона лайки бепала биҷиқена, аз ки ҷое ки квартира дар корай дар комментария бинависед. хоб и квартира десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад 30 квадратни метр, шаҳри Кӯлоб дай кафе 58 гуфтагиай, домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби ҳамин хона гуфтагиай ки мисол касе харидори аниқ бошен ба занг бизанен. илтимос аввал мисол қатъи хонагиётон маслиҳат кунен гуфтагиай, ба занг бизанен гуфтагиай, баъд мисол алоқа дабироен. чӣ хеле гуфтам қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, нархша 90 000 сомонӣ мега бардоро. як хонагай нарша 90 000 сомонӣ. касе конкретни харидора, ина номерои телефонаш занг бизанен бардоаҷоно. дӯстони азиз, мегзарем ба як квартираи фурӯшӣ дига. бовар кунед, ишам гарини нархша арзонайне ки. хоб квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Зафаробод бардоро. шаҳри Зафаробод ноҳия боша, шаҳр боша, хай бардоро хитон бинависен комментарияда. хоб духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад 6 квадратни метр. хоб меҳнатобод навистагиай, меҳнатобод бардоро, райони меҳнатобод. касе мисол ай Зафарободай фаҳмид ки ман гиҷора гуфтесам, домои пешинай хона ремонт кардагиай, фавран фурӯхта мешавад, яъне ки срочни мефурӯшумша гуфтагиай бардоро. духонага нархиш 85 000 сомонӣ мега, шаҳри Зафаробод дабудай. ина номерои телефонаш бардоро, номерои Тоҷикистонай, касе ки харидорен духонагара 85 000 сомонда, ина номерои телефонаш занг бизанен бихарен. дӯстони азиз, бисёри бардоро нависта буданд ки аз шаҳри Бохтар квартираҳои арзон бумонед. ба ҳамин хотир бардоро ина як квартираи фурӯшӣ дига қарор дорад дар шаҳри Бохтар, номи пешинаш Қурбонтепа. як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад 40 квадратни метр, райони Шабчаро гуфтагиай, дом новостройка, хона ремонт кардагиай. чӣ хеле десен ремонти замонавӣ будайне ки. хоб як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, доми новостройка, доми 6 этажа будай, бо ремонти замонавӣ, беҳтарин ҷой да будай бардоро, ремонти замонавӣ ҳам дорад. чӣ хеле гуфтам? хоб нархша 155 000 сомонӣ мега. бовар кунед, чӣ хел нархи арзонда. як хонага дар шаҳри Бохтар, нархша 155 000 сомонӣ. ина номерои телефонаш бардоро, номерои Бабилонай занг бизанед. ва дӯстони азиз, мегзарем ба як квартираи фурӯшӣ дига.
арзонаишам нархиш қарор дорад дар шаҳри Исор. Як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад 39 квадратни метр. Чӣ хеле гуфтам бародаро, дар шаҳри Исор як хонага дом новостройка, хона без ремонт, коробка гуфтагиай. соҳиби ҳамин квартира гуфтагиай ки як хонага доми новостройка бинои мазкур дар назди стадион мебошад. Дар пеши стадион доми 6 этажа ову свет, канализатсия 100% кор мекунад. Хонара ана дрнш шкатурам кардагӣ будай. Чӣ хеле гуфтам бародаро ва хоҳарои азиз, квартираи арзонай дар шаҳри Исор нархиш 109 000 сомонӣ. мегири як камтар ремонт мекунӣ, дар хона медрои зиндагӣ мекунӣ, нархиш хубай неки. бародаро ва хоҳарои азиз, эълонмона давом метем. касе ки тамошо кардеса бига ки ҳо тамошо кардесам квартираи анаму фурӯшита. хуб, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Левакан, номи пешинаш Сарбанд. бародаро, шаҳри Левакан, номи пешинаш Сарбанд. гӯш кесем бародаро. се хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад 83 квадратни метр. домои пешинаи хона ремонт кардагиай. се дар хона калониш 6/3 будай бародаро, бо таъмири замонавиай. се хонага дар шаҳри Левакан, бо як бор дига такрор мекунам, нархиш 170 000 сомонӣ. арзон ҳам мешава алишам. ина номарои телефонаш бародаро, марҳамат касе харидорен занг бизанед. бародаро ва хоҳарои азиз, ибд навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза. касе то охири видеоро тамошо кард, дар комментария рақами 1 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатъима тамошо кардем. ва бародаро ва хоҳарои азиз, агар ҳамин видеои мо шуморо маъқул шуда боша, як дона лайки бепала биҷиқена. ҳамин видеои моро дар имо, дар однокласси, дар инстаграм, чӣ сайте дорен, дар ҳамво падилитса кунен, дар имо, дар ҳамаи сайтҳоятон падилитса кунен. бо мо хеле хирсанд мешавем, як рӯз пас, ду рӯз пас барои шуморо наворои беҳтарин мекунем. раҳмат ки мисол моро дастгирӣ мекунен, лайк мемонен, зинда бошем бародаро. агар ягон хатогӣ боша бародаро, комментария бинависен. ман ҳаракат мекунам ки ҳамун хатогиёма ислоҳ кунам. то видеои оянда бародаро, дар паноҳи Аллоҳ бошен. аз ки ҷое ки замин, хона ё квартира намонам, дар комментария бинависен. хай бародаро, худо нигаҳбонтон боша. мо бо шуморо.